ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Духтаро, имрӯза эфир оиди маҳсулотҳои ширкати Атомӣ мешавад. Онҳое ки нав ба эфири мо пайваст шуданд, ба группаҳотон поделиться кунед, то ки тамошобинони зиёдтар пайваст шаванду просмотри зиёдтар гирад. Онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи Атомӣ номнавис нестанд, марҳамат духтаро, ба командаи ман айни замон дар влогҳои ман рақамҳои телефонии духтаре ки командаи ман ҳаст, Шаҳноза ном дорад. Шаҳноза яке аз лидерои активни, яке аз лидерои бо маҳорат оиди кор бо духтарон аст. Онҳое ки мехоҳанд ки маҳз ба командаи ман пайваст шаванд, маҳз бо Шаҳноза кор кунанд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед духтаро. Шаҳноза лидере ҳаст ки опити кории зиёд дорад дар сетевой бизнес. Аз ширкати Атомӣ таваҷҷӯҳ карданд бо командашон ба ширкати бонуфузи ба ширкати Атомӣ таваҷҷӯҳ карданд бо командашон аз Фаберлик духтаро. Барои ҳамин опити корӣ доранд, яъне ки шахсе ки корашонро аз опит сар кардагӣ ҳастанд, кори худашонро медонанд, мефаҳманд ва барои шумо ҳам маслиҳатҳои хуб медиҳанд, роҳи дурусти корро нишон медиҳанд. Ҳамаи нозукиҳои корро медонанд духтаро. Ба ҳамин хотир марҳамат пайваст шавед, бо мо ҳамкорӣ кунед. Айни замон духтаро, нархи хемохема мепурсед, савол мешавад дар ватсапи ман нархи хемохем. Духтаро, хемохем 8800 рублей нархаш ва хемохем голограммаи сертификати ҳалолкатӣ мебиёяд. Яъне ки саволҳо зиёд мешавад ки хемохем ҳалол аст ё не. Мана духтаро, марҳамат, хемохем ҳалол аст, сертификати ҳалол дорад. Барои онҳое ки оиди ҳамин хемохем маълумоти зиёд мепурсанд, ина ана ҳамин барои шумо маълумот. 8800 рублей, агар 4 упаковка гиред 33000 рублей. 4 упаковка ин арзонтар меғалтад, якбора 4та гиред, ин курси ҳамин 4-моҳаи хемохем ана ҳамин 4 упаковка аст духтаро. Яъне ки ба пуррагӣ агар организма табобат мекунам гӯед, ана ҳамин 4тагаша мегиред, тамоман организма тоза мекунад. Хемохем дар организми мо кадом роли бозӣ мекунад? Хемохем барои организми мо, барои тоза кардани лимфа, ба кор даровардани узвҳое ки вазифаи худашона иҷро намекунанд, ана ҳамин чизоя, ҳамин вазифая иҷро мекунад. Ана инҷо духтаро, ҳозир ман ин заказое гирифтам, заказои духтароно равон мекунам. Инҷо хемохем, дар дохили ин духтарои азиз 60 дона дар муддати 1 моҳ 2 донагӣ истеъмол мекунед. Якта саҳарӣ, якта бегоҳӣ. Ва инҷо бошад зубной паста, дорожный набор духтарои азиз. Ин дорожный набора шумо метавонед барои падарка, барои наздикотон харидорӣ кунед. Нархаш 1400 рублей духтаро. Ана ҳамин гуна 4 дона, ана ҳамин гуна набор аст. Баъдан духтаро, оиди зубной паста. Зубной пастаи ширкати Атомӣ духтарои азиз, ин барои якчанд намуд чизҳо истифода бурдан мумкин. Барои сӯхтагӣ, барои паша газидагӣ, барои камар, ҳозир зиёд барои камар баъзе кӯдаконе ҳастанд ки вақте ки паша мегазад ярача пайдо мекунад, амихел сурх мешавад. Ана ҳамина агар мемолед, тамоман нест мешавад. Баъдан духтаро, як чизи муҳим ба назар кунед ки ана ҳамин полоскаи зелёный, яъне полоскаи сабз, ана ҳамин ҳатмӣ. Вақте ки духтарои азиз зубной паста полоскаи сиёҳ неву кабуд неву сиёҳ дорад, он вақт зубной пастаи харидорӣ накунед. Барои чӣ? Барои он ки пломбаи вайрон мекунад, дандона тамоман аз кор мебарорад. фаҳмидеда? Агар полоскаи сабз дошта бошад зубной паста, значит сабз ё кабуд, ин дар бораи он шаҳодат медиҳад ки зубной паста дар асоси растаниву гиёҳҳо сохта шудагӣ. Агар сиёҳ бошад, дар асоси нефт сохта шудагӣ. Нефту амихел добавкаҳои химическиш беҳад зиёд аст духтаро. Дандона пломбаҳоя тамоман вайрон мекунад.
ана инҷо бошад зубной паста бо футляраш. Ин как подарочный вариант, беҳад чизи беҳтарин аст. Ана ин зубочистка, духтаро. Умуман атоми ширкати кореягӣ барои сифат, барои качество беҳад кор мекунад. Аз ҳама муҳим качество, сифати хуб дошта бошад. Ширкати атомӣ ва маҳсулотҳое нест, ки масалан дар рӯи зубной паста ягон клеёнкаи крем для рука ё крем для нога кашида мо савдо кунем. Не, ин хел нест. Ин хел корҳои нечестного даст намезанад ин ширкат. Ҳамаи маҳсулотош зери назорати давлат аст, духтарои азиз. Ба ҳамин хотир марҳамат, харидорӣ кунед. дар дохили ин набор духтаро 4 дона аст. 4 дона 1400 рубле, беҳтарин падарка. баъдан духтаро дар як ҳафта як маротиба дар атомӣ тӯҳфа гузошта мешавад. Яъне барои онҳое ки масалан аз 8000 рубле ё 5000 ё 3000 рубле харидорӣ кунанд, ягон намуд тӯҳфа гузошта мешавад. ҳафтаи гузашта барои харидорӣ кардани ҳозир аниқаша гуфтан наметавонам, як маблағи муайян 3000 буд ба фикрам, 3 ё 4000 буд, зубной паста тӯҳфа мондагӣ буд. ана ҳамин гуна зубной пастаи набор. инам дар дохили ин 4 дона духтаро. чӣ хеле ки гуфтам, зубной пастаҳои атомӣ ҳамаш дар ана ҳамин тюбика бинед, ки сабз аст, полоскаи сабз. ин дар бораи ана ҳамин зубной паста дар асоси гиёҳҳо будагиш шаҳодат медиҳад. яъне ки вақте ки зубной паста дар асоси гиёҳҳо аст, дандонҳоя воспаленияҳоша ҳамаша снимат мекунад, бартараф мекунад. дарди дандон, воспаления ҳамаша бартараф мекунад. баъдан боз тӯҳфа ана ин гуна собун тӯҳфа гузоштагӣ буданд. онҳое ки аз 3500 харидорӣ мекунад, ана ин хел жидкӣ мыйла тӯҳфа гузоштагӣ буданд. беҳад тӯҳфаҳои хуб дорад. Оригинальный маҳсулотош ҳамаш оригинальный духтаро, яъне ки бо сифат. баъдан кислородный отбеливатель духтаро, ана ҳаминам тӯҳфа гузоштагӣ буданд. ана ин гуна средство для мытья посуды, дозатор дорад. ҳаҷмаш 1 килограмм, 1 литр зиёдтар. духтаро ана михел дозатор в комплекте меравад. 2 дона. ина як харидори ман 2 то хемохем заказ кардан, 2 то ана михел для мытья посуды тӯҳфа гирифтан. У меня эфир, сынок. Да? баъдан духтаро ана ин стик барои ҳимоя аз нури офтоб SPF 50+ дорад. яъне ки SPF 15, 10 мешавад, 50, 100, 200. ана ин SPF 50 аст духтаро. ин барои ҷойҳои минтақаҳои гарм, ин спасение. ба гуфти русоф ин спасение барои онҳое ки дар ҷойҳои гарм зиндагӣ мекунанд. ана ин гуна стик духтаро мекушоед, мемолед, аз нури офтоб ҳимоя мекунад. вақте ки нури офтоб зиёд аст, беҳад духтаро, инам зарар дорад. ин барои мо доғ мебиёрад. ба хотири ҳамин беҳад удобный, дар дохили сумкачатон ҷо мегирад. марҳамат, барои заказ нависед. шумо метавонед худатон номнавис кунед ва худатон заказ кунед. агар худатон номнавис шавед, арзонтар меғалтад. хемохемам ҳамин гуна духтаро. агар худатон номнавис шавед 8800, агар просто заказ кунед 9700 мешавад духтаро. баъдан боз як чизи муҳим духтаро, маҳсулотҳоя аз плей маркето нагиред. яъне аз валберису ана михел площадкаҳои пиндодову ҳамин гуна ҷоҳо нагиред. аз коргарони ширкати атомӣ гиред, барои он ки беҳад подделка бисёр шудагӣ духтарои азиз. ана ин бошад спирулина барои онҳое ки вазн партофтанӣ ҳастанд. худи манам истеъмол мекунам. барои онҳое ки мехоҳанд ки сифати мӯйҳояшонро, пӯстҳояшонро хуб кунанд, яъне доғҳои рӯяшонро тоза кунанд, метавонед аз ана ҳамин истеъмол кунед. дар таркиби ин
спирулина, углевод, белки, жиры, натрий, общее количество хлорофилла 8 мг. Яъне ки хлорофилл дорад духтаро. Хлорофилла агар Google дар омада бинеда мешавад ин чиз, ин барои тоза кардани организм духтаро. Ин чиз беҳад барои мо зарур аст. Так. На инже навишта шудагӣ рекомендации по применению взрослым и детям старше 12 лет принимать по одной капсуле 2 раза в день, запивая достаточным количеством воды. Яъне ки дар як рӯз якдонагӣ 2 маротиба бояд истеъмол кунед. Оби зиёд нӯшед дар давоми истеъмоли ҳамин спирулина духтаро. Салому алайкум опаҷон, зани беҳтарин. Раҳмат, Мадина хоҳари азиз. Давид Илич духтарони зебо, марҳамат, ба кор, ба командаи Рудобаҷон шитобед, дер накунед, пушаймон намешавед. Саломат бошед модари азиз. Ана ҳамин хел духтарои азиз, ана ҳамин спирулина харидорӣ кунед. Нархаш 2000 рублей духтаро, ҳамагӣ 10000 бал дорад ва дар дохили ин 120 дона дорад ба фикрам, ки агар хато накунам. Так 400 так 120 дона доштааст духтаро. Ина биологически активная добавка 120 дона. Духтаро, боз як чизи муҳим. Бисёриҳо мегӯянд ки ин дору нест, ин фоида намекунад, ин организми мо ва ягон фоида надорад духтаро. Вақте ки дарахта об медиҳед, нигоҳубин мекунед, решаша нарм мекунед, удобрение медозед, дарахт мешукуфад, гул мекунад, мева медиҳад, ҳосил медиҳад. Организми моям ҳамин гуна аст духтарои азиз. Вақте ки мо организма моя нигоҳубин мекунем, калсий истеъмол мекунем, магний истеъмол мекунем, ҳамаи ин чизҳо вазифаи худаша дорад. Калсий барои устахон аст, магний барои асаб, барои оромиши мо лозим аст, беҳад зарур аст. Ва ана ҳамин чизҳои вақте ки мо истеъмол намекунем, ана ҳамин биодобавкаҳоя духтаро, организми мо кораш суст мешавад. Уже баъди 35 организм калсий организм кам мешавад. Уже баъди таваллуд кардани зан, баъди ҳамин хел периодҳои зиндагӣ уже организми мо аз калсий кам мешавад. Ба ҳамин хотир бояд мо ҳатман калсий истеъмол кунем. Ана ҳамин гуна биодобавкиҳое истеъмол кунем, ки организми мо ва камтар ёрдам шавад ва организми мо нағз кор кунад. Ана ҳамин хел духтарои азиз. Так. баъдан духтаро, хемохема чӣ гуна мо истеъмол мекунем духтарои азиз? Хемохема духтаро, хеле ки гуфтам, дар як рӯз 2 стики истеъмол мекунед. Рӯзҳои аввал, 3 рӯзи аввал шумо дар як рӯз яктагӣ истеъмол кунед. Дидед ки организми шумо хуб қабул кард ин чиза, баъд шумо метавонед дар як рӯз 2 тоги истеъмол кунед духтарои азиз. ана ҳамин хел. Ва дар давоми истеъмоли хемохем оби зиёд нӯшидан лозим аст духтарои азиз. Яъне ки зиёда аз 1-1.5 литр об нӯшидан лозим аст. Обам оби яхне духтаро, оби ширгарм, оби филтрованӣ ё ки оби ҷӯшонида ширгарм кардагӣ. ана ҳамин хел. Баъдан боз савол мешавад ки вақте ки мо хемохем истеъмол мекунем, мо бисёр монанди мачигонный хемохем, яъне анамихел кори гурдаи мо тез мешаваду пешоб зиёд мешавад. Духтаро, ин ҳолати нормалӣ. Худатон тасаввур кунед, шумо дар вақти истеъмоли хемохем 1.5 литр об нӯшидед. Ҳамин об бояд барояд, бояд организми моя тоза кунад, тоза карда ҳамин об кати барояд, бояд ҳамаи инфексияю холестерину ҳамин чизо. Барои ҳамин ин ҳолати нормалӣ, вақте ки пешоб зиёд мешавад вақти истеъмоли хемохем. Салом опаҷон, спирулина чанд сум? Спирулина 2000 рублей. Ва алейкум салом. 2000 рублей. Марҳамат, барои заказ ба WhatsApp нависед. фаҳмидеда духтаро? Яъне ки вақте ки пешоби зиёд мешавад, вақти истеъмоли хемохем ва спирулина, ва ин ҳолати нормалӣ.
чӣ хеле ки мо гуфтем аз организми мо шлакҳоя мебурорад, организми моя ба кор медарорад, гурдаю ҷигара ба кор медарорад. Ин ҳолати нормалӣ. Аз ин натарсед, хавотир нашавед ки барои чӣ инқадар зиёд пешоб зиёд шуд. ана ҳамин хел духтаро. баъдам боз кадом вазифая хемохем иҷро мекунад? хемохем чӣ хеле ки гуфтам иммунитета мустаҳкам мекунад. Ин ҳамагӣ аз 3 намуд алаф сохта шудагӣ духтаро. Ина 1 2 3 намуд алаф. ҳозир ман дар борааш шумо маълумоти пурра медиҳам ки аз кадом алаф сохта шудагӣ хемохем. Так. Для производства хемохем Атоми использует экзотичные растения, выращенные в Корее и используемые в восточной медицине с давних времен: дудник гигантский, жгун корень и пион японский. Яъне ки аз дудник гигантский, жгун корень и пион японский. Ана ин японский пионаш, ана ҳамин духтаро. Ана пион японский. Аз ана ҳамин 3 намуд алаф сохта шудагӣ. Основные ингредиенты экстрагируются из этих уникальных растений и добавляются в состав хемохем. Запрещается детям младше 6 лет. Яъне ки кӯдакое ки аз 6 болова мумкин, аз 6 сола майдава хурдба мумкин нест духтаро. Ана ҳамин хел. Хемохем организме мои чӣ кор мекунад? Так, что делает наш... Для чего нужен хемохем? Сейчас мы вот так спросим. Для чего нужен хемохем? Хемохем способствует очищению крови, лимфатической системы, повышает выработку лейкоцитов. Кроме этого, повышает выносливость при физических нагрузках, повышает гемоглобин, помогает справиться со стрессом. Комплекс эффективен в борьбе с хроническими и вирусными заболеваниями. Яъне ки хемохем хуни моя тоза мекунад, лимфая, системаи лимфая тоза мекунад, повышает выработку лейкоцитов, яъне ки кори лейкоцитҳоро баланд мекунад. Боз онҳои камхоб ҳастанд, бехоб ҳастанд, физически нагрузкаи зиёд доранд, ана ҳаминоя нормализоват мекунад. Яъне ки онҳое ки гемоглобини кам паст доранд, нашон паст, ва умуман комплекс эффективен в борьбе с хроническими и вирусными заболеваниями. Яъне ки комплексный ана ҳамин хел аз хронические бемориҳо шумо акнун хронические бемориҳо чӣ хел бемории духтаро? Мигрень, воспаление постоянное, постоянно ринит, синусит, ана ҳамин гуна бемориҳо хронически шудагӣ, ҳамин чизова хемохем ёрдам мекунад духтаро. Вақте ки хемохем истеъмол мекунед, тамоман ҳамаи бемория нест мекунад. Организми шумоя, иммунитети шумоя бақувват мекунад духтаро. ба хотири ҳамин марҳамат харидорӣ кунед ва ҳатман духтаро фаромӯш накунед ки вақте ки харидорӣ мекунед аз сайти аз коргарони Атоми ё ки худатон номнавис шавед заказ кунед ё ки аз мо метавонед харидорӣ кунед. Меҳринисо, Алишер, пешравӣ ба ҳамаи мо, саломат бошед. Маълумот барои шумо. Ана инҷо дозаторҳои средства для мытья посуды. Ана инҷа бошад кислородный отбеливатель. Инҷа спирулина. Ана инҷа жидкое мыло. Набор дорожный. Барои подарка ҳам мешавад. Ана ҳамин хел оригинальный подарка беҳад чизи наст. Ана инҷа бошад хемохем. ҳозир ин чизои ҳамаша ман ҷамъ мекунам ва Тоҷикистон ба равон мекунам. Ин ҳамаш заказ духтаро. хай духтарои азиз, ана ҳамин буд маълумоти кӯтоҳак оиди хемохем, оиди маҳсулотҳои ширкати Атоми.
савол бошад марҳамат нависед, саволотон ба ҳаматон ташаккури зиёд барои иштирокатон. Саломат бошед, сарбаланд бошед. онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, марҳамат ба командаи ман.